рости гап бисёриҳо гумон мекунанд ки кино кардан, филм сохтан осон аст. албатта ҳар як кор мушкилиҳои худашро дорад, лекин филм сохтан, кино ба навор гирифтан бениҳоят мушкил аст. ина худатон бинед чӣ қадар мушкилиҳо дорад. Ай, Мугамбай! Бахшиш! бо марг рӯбарӯ мешавӣ. албатта ҳунарманд шудан қиин аст. чӣ хел ман ба шумо бифаҳмонам. албатта ин як вирус ҳам бигем хато намекунем. вирус дар бадани мо ҳунармандо фақат. касе ки ҳунарманд аст инро мефаҳмад. одаме аст ки мо мисол маблағе ба даст меорему, маблағро дар зиндагиамон дар кор шавад сарф намекунему, дар филмамон сарф мекунем ёки дар як киноклипамон сарф мекунем. ин вируси мо аст. албатта мо ҳар коре мекунем баҳри шумо, баҳри кайфияти худамон мекунем. ҳар кино ҳар филм ба фурӯш намеравад. ростии гап дар тамоми дунё аст. мо бисёр дар сайтҳои интернетӣ мебинем, дар тамоми ҷо мебинем ки ҳунармандоне ҳастанд ки 10 филм 20 филм гирифтаанду ба фурӯш нарафтааст. ин албатта ҳаст. аз мобайни 10 кино ё филм якташ ба фурӯш меравад, ба халқ писанд меояд. ман ба тамоми ҳунармандони киносозу кинофилм ба наворгирандагон аз худованд дуо мекунем ки филмҳошон ба фурӯш раваду тамошобини худашонро дошта бошанду. сухан дар бораи мушкил набудани филм рафта истодааст. албатта ана худатон бинед ҷои мушкилии филмро ва аз худатон хулоса бигӯред. боқӣ паноҳи ҳамаи шумо ба худо. дуо мекунем ки тоҷикистоно ба мисли баҳорон сарсабзу гулрезу зебо бошад. мухлисони азиз ҳамеша бо мо бошед. албатта мо бо шумо ҳастем. филмҳои нав ба нави мо аз ҳамин ютубу душанбе лайфу аки рекордсу дигар сайтҳо метавонед тамошо кунеду ҳаловат бубаред. саломат бошед.